Раҳим Продакшн. Занакҷон, рост ша бугу, туй маъқулу чи да? Э, туй охи аҷоиб. Офис чӣ хел мехонад? Сози чичи? Е, бача, ай чо омадесай ту? Поён да туй буд, гарам туй буд. Иҷа ай кадом тараф омеда будӣ? Ҳам туй поён гарам. Э, туи поёна чо, ӯ туи боло да янаму туи шид, ку Бобораҷаб буд, ку анами хеле чо мекунӣ туи поён? Э, мара бовар накена, ай бупурсе. Бобораҷаб буде, бояд, э, бояд тавлакчӣ дора, ку санга да сам мезана, бовар кай мекунӣ да? Қадами Қурбон. Э, биё, мо ту дига ҳофиз Қадами Қурбон ҷои да Бобораҷаб, ай Қадами Қурбони ту да. Поён да ку Қадами Қурбон зур хунда, ин ҳама небуга. Э, бача, ҳофизи гуфтагид ягон чи намехона. Бобораҷаб гизалбой таша, вақти Бобораҷаб Қадами Қурбон набуд. Э, бача, чӣ дом давуша? Овозтон ба ҳей чилоқ ҳамсо. Ман мегӯм, Қадами Қурбон зур мехона, Бобораҷаб. Хак, ина шумо як одами калон дар маҳалла, бо аймо хубтар ҳофизоро мешиносен. Туй будаг имрӯз гузари боло да Қадами Қурбон. Ма раиси маҳаллаи анеми гузарам. Ами туя да буден шумо? Конечно, туи боло дам будам, туи поён дам. Хай, хай. Ана коли бес. Ана Қадами Қурбонам гӯш кардам, ана и Бобораҷабам гӯш кардам. Хандо шабзана ҳардуш мехонам, молодец, туя овод кардам. Хоб. Некем баҳси шуморо ман нафаҳмидам. Шумо акл ният дорен, кадоми ҳамира? Кадомиш зурай? Бобораҷаб зурай охи. Ту чӣ мегӯй? Қадам. Бобораҷаб зурай, ирахта метонӣ. Ана гӯш кине, мо дар фикри ҳарду норозӣ. Барои чӣ? Барои ки ай Қадами Қурбону ай Бобораҷаб дам дар қишлоқ зур ҳаст, ай туй овод кун. Бачима? Бачаи ту кия? Бачима Абдурозиқ қирӣ. Дунё ғами дил, ғами дунё, дунё, дунё ғами дил, ғами ҷон, дунё, дунё ғами дил, ғами ҷон, дунё, дунё ғами дил, ғами ҷон, дунё маҳин ишқам. Фаҳмидӣ, бачам? Наму домода сис намон, фаҳмидӣ? Фаҳмидӣ охи? Э, дур намери, ина очат, очаҷон. Отат да чанд солагиш мон? Фаҳмидӣ? Ай рӯи чӣ? Ай рӯе ки сахт қапидамша, фаҳмидӣ? Бо э, бо майли ҳамаш, бо ун хона думода, э, ва я шайтуна, шайтуна, медонӣ? Хе, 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 ай пешум бара, э, хе, бара, омад, омадаш мешавозӣ. Бижам, фаҳмидӣ гапома? Чӣ насиҳат кардам? Фаҳмидӣ, чӣ хали ранги хадам рафтор ки? Мара медонӣ чӣ мега? Ала кишкиш. Беваи ала кишкиш, ана гапда кичо буда, ира ҳами беваи очаш алов медухтар. Э, ҳами кош ки як хонаву дар аввал мегирифтум, баъзан мегирифтум. Совети бепул, зани бепул, беқалин, ана оғолуш. И кори ту чия? Ҳоз тамошо ку, чӣ кораш мекунам, дар пичоқи писта ҷош мекунам. И кори ту чия? Олин тамошо ку, қа сиёсат ма бишмонам, очам бибинам. Ку биё, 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 биё. Хола, нағзӣ? Биё иҷа, бадро, бадро, иҷа рост бей ко. Зана, ирӯз чота бо хеле гап задес. Гап мезанам, рост бей. Ҷо омадӣ? Бешхом хикамазхи гарем мекунам. Дар куҷо омадӣ гуфтасам, ози гарем. Холаҷон, хола, холаҷон, кор рафтам, камтара як кор бора. Ту дар холат ма совет нате, дама совете иҷа те. Ман холам да доклад мекунам. Дама доклад ко. Ку бе иҷа, куҷо омадӣ? Ку бе. Буй духе куҷо месан? Э, бранда, ту доклад. Э, хола. Иҷа биё мегу. Кор рафтам, роз кор омадам, ҳамиҷа ягон ҷо нарафтам, ман кори бад накардам, хола. Иҷа биё, бача. Иҷа рост бе. Холаҷон, ман ҳамин бача бад Иҷа биё, нестам. духтарҷон. Иҷа биё. Э, иҷа бе. Э, ма тура чӣ хел насиҳат кардам? Холаҷон. Дидӣ, ма тура гуфтам, ки шайтуна. Э, хола, хела, холаҷон. Хенаги, ман ҳеҷ кор, рост кор рафтам, омадам. Гира нака. Ман тура чӣ гуфтам? Ту чӣ кор кардаси? Нигоҳ кун. Нигоҳ кун, ман чӣ хеле месанҷам ки и Духтарҷон. Лабе, чӣ чӣ? Бӯй бева менамад, тура гуфтам ки ин шайтуна. Э, хола, таҳмат дар кор неста. Ман ақлхош барам инҷа биё. Э, хола, э, хола. Инҷа биё. Ман тура гуфтам сиёсат шам чӣ кам? Э, хола. Не, не, Буду. Инҷа биё, ман тура мегӯм. Инҷа биё. Инҷа биё, нагӯз, инҷа биё. Инҷа биё. Инҷа биё. Фара шидуме? Оча? Ҳечи ремонт кардум омадум. Ҳа. Ин бебая ҷуза нест. Ҳар ҷо боша, ҷои дайдугӣ рафтага. Будухӣ нест. Ҳеҷ гап нест, аммо теги. Тоса, ана купу чӣ ба она меёбад? Инҷа, инҷа биё. Хеле да уҷа. Не, инҷа да инҷа биё. Рост. Оча ку, оча. Чикор дорӣ бо оча? Рост бигӯ. Ин ҳам бӯй надорум. Чӣ бу чӣ чӣ мекунӣ? Бӯй духи нест, наби, не, наби, наби. Ту мада шайтонӣ накун. Э, тоба кардам, худо, бӯй духи мекардам, мегуфтӣ ки бӯй духи кардӣ. Ана бӯй як қила меёфтӣ, ҷамъ мекардӣ. Она на қил ёфтӣ, на бӯй духи. Ай чӣ бо ҷамъ Изо намекашӣ, дурӯғ мегӯӣ, ҳа? Ту ай худо наметарсӣ ки дурӯғ мегӯӣ, ҳа? Як камтарак шарму ҳаё кун. Чӣ дурӯғ гуфтам? Ай худо метарсам. Чӣ изо бикашам? Ту мара фан карда наметонӣ, фаҳмидӣ? Чӣ хел фан карда наметонам? Охи ман мегӯ чӣ хел фан мебахши, айдам як кебр омад. Охи танам бӯй духи надора, зана. Ягон қил ай танам наёфтӣ. Ба кадом асос мара бо хеле Ту мара фан карда наметонӣ, гуфтестам. Фан накардестам, зана. Ман ягон кор накардам. Чӣ кор кардам? Ина бугӯ, чӣ кор кардам? Чӣ кор кардам? Кани далеле? Ман чӣ кор Далелам кардам? дига. Бӯй сар ёфтӣ? Не. Бӯй духи ёфтӣ? Не. Ягон гап аст? Не. Ба барои чӣ таҳмат? Барои чӣ? Дига дар дунё духтар набуд ки бо хати кало гап зана сар кардӣ. Ҳа? Дар ҳамин хона ҳичи нест, бо ма қатъиян мардар зиндагӣ кардастам. Ҳозир бес кани мебиёре ягон чи ё не? Э, ира, э, ина ми. Э, мардар. Ҳа. Э, ман безор шудам ҳамин хона дари ту. Бо чӣ? Дар хона ҳеҷ нест. Ҳичи нест? Не. О, як ҳафта пеш продукта харидем ку? Ҳама тамом шуда. Ира би, либосара би, ҳама чиркина, нест собун, барои чӣ? Олам совне майда чайда ҷамъ ки я балош ку, охи туам се рӯзига барохи. Ман ҷо дорум, аю лағлақи бефоида на ёра бишага, меҳмон биё, чӣ мега, ира биям чап чирка, ина иша соз кардам куллаша. Э, мардар. Ҳа. Кош ки ман тура намегирифтам. Мара намегирифтӣ? Ҳа. Ба кира мегирифтӣ? О, ман тура намегирифтум, агар ку тура ҳеҷ ка намегирифт. Отат омад, мара 5000 доллар болоя дод ки тура бигирим. Катаги ира бию. Шайтона мегирифтам, зиндагим хушрӯ мешид. Не, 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 ин кора ҳаргиз Чӣ накун. ба? Ту намедонӣ? Чира? Никоҳи хештабори манай.